соат 8:30 буд чун тариқи интернет рӯзу вақти мусобиқаи навбатии федератсияи таҷмаф нашр гардид. аз рӯзи баргузории чемпионати қаблӣ то навбатӣ танҳо 2 моҳу 9 рӯз сипарӣ гашт. аммо тӯли ин фосила роҳбарияти федератсияи таҷмаф якчанд навгониҳоеро дар мусобиқаи навбатӣ ҷорӣ намуд. ин чорабинии варзишӣ боз як саҳифаи дурахшонеро дар таърихи федератсияи мазкур аз чемпионати ҷумҳуриявӣ оид ба санъати муҳорибаҳои омехтаи ғайрикасбӣ миёни наврасон ва ҷавонон боз намуд. интерьер замонавӣ, фазои толор барои варзишгарони ин ришта хеле мусоид, шарту шароити 375 варзишгар ва довароне ки барои иштирок дар ин сабқатҳо сабти ном намуданд, олӣ ба чашм расида ҳама аз рӯи низомнома омода буданд то ба муҳорибаҳо пардозанд. имрӯз варзишгарон он сару либоси махсуси омода намудаи федератсияи таҷмафро ба бар намуданд ки ҳар яке аълосифат буда дар ҷараёни рақобатҳо варзишгарон камбудиеро эҳсос нахоҳанд кард. ёдовар мешавем ки федератсия барои тарбиятгирандагони худ ин гуна сару либоси варзиширо ҳам барои тамрин ва ҳам ширкат дар мусобиқаҳои ҷаҳонӣ омода кардааст. ин толор ба тарҳу намои замонавӣ 55 ҷим камбат ки чанде қабл аз ҷониби дастандакорон аз нав сохта ба истифода дода шуд, ҳам акнун нахустин мусобиқаи варзиширо дар худ истиқбол гирифт. чунин омодагиҳо акнун доварони моро бар он водор месозанд то ба қадри имкон ба иштибоҳ роҳ надиҳанд, зеро директор оид бар рушди аймаф Андрей Машанов ва довари дараҷаи байналмилалӣ Манаб Кабдиев қабл аз ин муҳорибаҳо тӯли 2 рӯз дар толори UFC Gym ба коршиносони мо дарсҳои амаливу назариявӣ гузаронданд ва кори онҳоро ҳамакнун дар ин мусобиқа зери санҷиши худ хоҳанд гирифт. Я очень рад, что я наконец-то оказался в Таджикистане, в солнечном Душанбе. Можно сказать, сбылась моя мечта. Я был везде в Средней Азии, но вот как-то так получилось, что ни разу не был в Душанбе. Я с удовольствием принял приглашение Таджикской Федерации ММА посетить первый исторический национальный чемпионат среди юношей. Я не в первый раз в Таджикистане и люблю этот город. Благодарю за все, за гостеприимство. В Таджикистане не только готовят судей, не только спортсменов, но и тренеров, вот мастер-класс проводит. доири толори UFC Gym каме баъдтар бароятон маълумот хоҳем дод, аммо роҷеъ ба доварон илова мекунем ки дар сурати қонеъ намудани мутахассисони хориҷӣ ба ҳар яке сертификатҳои дараҷаи якум ва дуюм супорида хоҳад шуд. Очень, опять же, был приятно удивлен уровнем подготовки тренеров. Очень многие имеют спортивное образование. Судьи себя зарекомендовали хорошо, все отработали. Есть маленькие ошибки, конечно, но это маленькие. Это нужно больше опыта, чтобы они судили в разных местах. Без этого никак. И я делал ошибки. Значит, даже те, кто его и не имеет, имеют за плечами богатый опыт практической работы. Поэтому нам было очень на этом семинаре легко. Ну, для того, чтобы устранить эти ошибки, надо постоянно выезжать на турниры, судить в городах, то есть в своих городах, в областях и так далее. Чем больше судишь, тем меньше ошибок потом будет. Лучше всего, чтобы первый опыт всегда был правильным, и дальше он будет только увеличиваться. То есть они после таких национальных чемпионатов будут чувствовать себя и на международном уровне, на чемпионате мира уже как дома. А это самое главное. И в этом вся большая проблема других федераций, что дома очень низкий уровень, а потом они приезжают на чемпионат мира и пугаются там. В вашем случае это не так. Я вижу, что это настолько здорово, что я приятно удивлен. И просто хожу и наслаждаюсь каждую минуту, наблюдая, как организованы соревнования и как выступают ребятки. ҳаяҷони варзишгарону мураббиён ва доварон якранг буд, зеро нафаре дар орзуи баромадан ба шоҳсутуни ифтихорӣ буду, дигаре аз пайи ба даст овардани сертификатҳо. ҳашткунҷаи дар маркази майдон гузошта шуда варзишгаронро ҳар гузораи 2 дақиқаи дураунда аз ҳам ҷудо мекард. пахши тугмача рақобатҳои наврасонро аз марҳилаи 16 якниҳоӣ оғоз намуду, тибқи нақша дар рӯзи сеюм вазнҳои баландтар номнавис буданд. ҳарифҳои мо таърифи онлайн сурат гирифт ки мо аз онлайн онҳоро дидем ва кӯшиш кардем ки онҳоро ғалаба намоем. таърихи онлайн дар телевизиони ҳамин зал ман ҳарифҳоямро дайёфт кардам. хоҳишмандон ва варзишгарон хеле зиёданд. қайд кардан ба маврид аст ки шумораи умумии кӯдакон наврасон зиёда аз 350 нафар аст ки ин
шаҳодати онро медиҳад ки таваҷҷӯҳ ба ҳамин намуди варзиш хеле зиёд аст дар ҷумҳурии Тоҷикистон. шояд баъзе аз варзишгарон барои интихоби ин ришта каме худдорӣ ҳам намоянд. Аслан муҳорибаи омехтаи ғайрикасбӣ чун дигар нави варзишҳо қонуну қоидаҳои худро дорад. Ба варзишгарони навраси то синни 17 сола ба сар зарба задан қатъиян ман аст ва онҳо аз ин қоидаҳо хуб огаҳанд. Чемпионати ҷаҳони Булғористон исботи ин гуфтаҳоянд. мо якум маротиба дар чемпионати ҷаҳон байни наврасон ва кӯдакон иштирок варзида 4 нафар аз 5 варзишгар дар он ҷо соҳиби медал шуданд ва ман боварӣ дорам ки соли ҷорӣ дар чемпионати ҷаҳон баргузории он моҳи августи соли ҷорӣ дар назар аст. Дастаи мунтахаби ҷумҳурии Тоҷикистон ҷои намоёнро сазовор шавад ва ин доф мо умед дорем ки мо тавонем шумораи зиёди варзишгаронро сафарбар кунем. Могу сказать только самые добрые слова о Федерации ММА Таджикистана. Она для нас является действительно каким-то сюрпризом, потому что мы в этом году, Международная Федерация отметила свое десятилетие. Команда Таджикистана и Федерация Таджикистана такой получился как новичок, которая, значит, неожиданно появилась у нас на горизонте около 3 лет назад и сразу вошла в число топовых команд. ҳангоми тамошои рақобатҳо ва дилхо нави варзиш таваҷҷӯҳи мо танҳо ба як самт равона мегардад. ҳатто баъзан вақт ҳамчунон шефтаю шайдо мешавем ки ба ғайр аз қаҳрамонон ва ё зебогии майдон чизи дигарро нигоҳ нахоҳем кард. аммо ин навбат сухан атрофи на ташкилкунандагони чорабинӣ балки табибоне меравад ки дар ҳолати зарурӣ ҳамеша кӯмакрасони мо мебошанд. онҳо ҳамеша паси пардаанд, вале мо пайваста ба кӯмаки онҳо ниёз дорем. чӣ дар мусобиқаҳои футбол, теннис ва ё голфу ҷудо варзишгарон пеш аз муҳлат бо маслиҳати табибон аз рақобатҳои сатҳи ҷаҳонӣ даст мекашанд. типи варзиши як равияе ҳаст ки одами солимро то чӣ андоза организми вай ба чӣ қодир аст ҳамаё муайян мекунад ва аз ҳама асосиш барои тибби варзишӣ ин барқароршавӣ варзишгар аст. Варзишгар то чӣ андоза хушрӯ барқарор шавад ҳамон қадар самаранокӣ ҳамон намуди варзиш хубтар мегардад. дигар самти барномаи тарҳизишудаи Федератсияи Таҷмаф ин омода сохтани табибони варзишӣ аст. бо тасмими роҳбарияти федератсия дар қатори варзишгарон, доварон, мураббиён ва дигар коршиносони соҳа табибон ҳам баҳри васеъ намудани таҷриба ба хориҷи кишвар сафарбар карда мешаванд. ин хеле муҳим ва зарур аст, зеро табиби варзишӣ таҷрибааш бояд дар сатҳи байналмилалӣ қарор дошта бошад. барои шумо Федератсияи Таҷмаф чӣ гуна федератсия? яке аз федератсияи беҳтарин аст. беҳтарин аст. чӣ имкониятҳоро фароҳам мекунад? имкониятош бениҳоят бисёр аст. мо муддати 6 соли охир дар диспансери тарбияи ҷисмонӣ ягон хел фурсат набуд, ягон имконияте набуд ки ба ягон хориҷа рафта мутоила кунем, хонем то ин ки маҳз тибби варзиширо пеш барем, чунки тибби варзишӣ дар Тоҷикистон мо надорем. соли ҷорӣ аллакай 3 коршиноси хориҷӣ ба Тоҷикистон ташриф оварданд ва оиди нозикиҳои ин ришта ба ҳайати мо дарс гуфтанд ки мо аз рафти ин дарсҳои омӯзишӣ барномаву гузоришҳо пешниҳод карда будем. мухлисони ин риштаи варзишӣ дар сомонаҳои иҷтимоӣ пешниҳод намуданд ки мехоҳанд ягон нафар аз варзишгарони касбиро дар Тоҷикистон бубинанд, зеро ба имкониятҳои Федератсияи Таҷмаф боварӣ доранд. баҳои нафароне ки дар варзиш ҳастанд барои мо як нақши калонро мебозад ва як роҳнамо аст ки мо дуруст рафта истодем ё не. шумо кадом аз замон варзишгарони ҳирфаиро мехостем ки дар мусобиқаи навбатӣ бибинед? мо мехоҳем ки варзишгарони сатҳи байналмилалӣ ва ҷаҳон ва чемпионҳои ҷаҳонро мехоҳем дар ин ҷо бинем. ташкилотҳои UFC фарз кардем ҳам барои мо ҳам ба шогирдонмон як рӯҳбаландӣ мебахшид. як варзишгари машҳури ММА-ро даъват кардагием, қабул кардаги аст. номаш ҳоли гуфта наметавонам. ана омада ба варзишгарон кор мекунад, мастер-класс мегзаронад. ҳозир қатъи роҳбари Федератсияи Таҷмаф акаи Даврон қатъи суҳбат кардем. беҳад нақшҳои зиёд доранд ки мо дар оянда ина суханҳои моро фаромӯш накунем. ҳамин хел варзишгаро мо дар хидмон мешавад, моро файрод мекунанд. ҳатман мо ния дорем ки варзишгарои ҳам аз самти амрико ва аврупо ҳам самти Россияву
қазоқистон ки бисёр варзишгарои машҳур доранд даъват кунем ва қачон ҳамкориро ба роҳ монем. ما امروز میبینیم که جوانو اوج مسابقه که نورسانن در این درجه گذرانده هستن. ما به حد خرسند میشم که ما دیر سرکردگیم توی درجه رو اومدم. لیکن یا ایمود از زیاد میروم. برای چی؟ برای که این خیلی условия дому набуд در دوره ما. Чем отличается таджикские борцы от других борцов мира? По вашему мнению? Мне понравилась, техника, конечно, нужно поработать еще. Там некоторые варианты есть, где они упускают. Но духа целый вагон у таджиков. Они прям горят желанием, мощные, целеустремленные и стремятся к победе. باوری کامل دارم که همه جوانا بین همیا رنگ کانر بگیم، رنگ مثال حبیب بگیم، در همه بین همیا هستند. таҷрибаи ва ҳунари малакаи варзишгарони казбӣ беҳад бебаҳо аст барои варзишгарони ғайрикасбӣ ва онҳо вақте ҳангоми машқу тамрин кардан бо варзишгарои казбӣ онҳо бисёр чиз ҳам ёд мегиранд, ҳам ҳис мекунанд ки онҳорам аз варзишгарои мо бисёр фарқ надоранд ва ба худ зиёдтар бовар мекунанд ва албатта ин натиҷаи хуб медиҳад. Федератсия мақсаду чизошон хуб ҳастанд. айудаш зиёд мешавад, аймодаш зиёд нишон метан дар муддати кӯтоҳ. дар оянда мо ният дорем бо варзишгарои машҳур кор кунем, даъват кунем, қачон ҳамкорӣ кунем, лекин баъзе тоифаи варзишгарон ҳаст ки онҳо ё пули гарон мехоҳанд барои омадан иштирок кардан, ҳамкорӣ кардан, ё ки умуман дар ин самт ҳамкорӣ намекунанд. онҳое ки шода ҳастанд, онҳое ки омода ҳастанд барои ҳамкорӣ, албатта мо қачон гуфтушунид карда истодаем. таҷмав дар қиёс ба дигар федератсияҳои кишвар хеле ҷавон асту аз ҳисоби таҷриба ва кордонии роҳбарияти он намунаи ибрати федератсияҳои хориҷӣ ҳам гардидааст. Мы-то понимаем, что стоит за этим. За этим стоит труд, за этим стоит тренерский коллектив, коллектив федерации во главе с президентом Давроном. Люди делают огромную работу, мы это видим, мы это ценим, мы это приветствуем и всем ставим Федерацию Таджикистана в пример. то омадани кадоме аз варзишгарони ҳирфаӣ тақрибан рӯзҳои ба шумор боқӣ мондааст ва танҳо вақт аст ки ҳузури онҳоро ба Тоҷикистон маълум месозад. дар назар аст ки истиқболи меҳмони хориҷӣ дар рӯзи ифтитоҳи толори варзишии UFC Gym сурат гирад ки он ба тамоми шароитҳои замонавӣ муҷаҳҳаз ва ҷавобгӯ ба стандартҳои ҷаҳонӣ мебошад. намои берун ва дохили толор ҳам аврупоӣ ва ҳам миллӣ нақшонигор ёфтааст. намоиши он ба шаҳру тавзеҳ ҳам зарурат надорад. дар боло атрофи вақт сухан гуфтем, яъне дар муҳорибаҳои серӯза вақт ғолибонро муайян кард. нафарони муваффақро рӯи педестал бароварду таҷрибаи варзишгарони нокомро васеъ намуд. من خیلی خرسندم که فرزند من در چنین مسابقه‌های اشتراک کرده و سزاوار جای اول شد و میnnatdori خود را به همین تشکیلاتچی دوران جولایف میرسونیم که همین خیلی مسابقه‌ها رو تست برگزار بگردونند که همین با فرزندان ما از هر خیروهای بد از هر خیروها گشته و با ورزش مشغول شوند. мураббиён ва доварон ҳам сертификатҳои сазоворгардидаро ба даст оварданд. агар гирифтани зинаи аввал рӯхати чемпионати ҷаҳонро ба варзишгар таъмин созад, пас сертификатҳои доварон ва мураббиён як қадами устувор аст ба корномаи варзишии эшон. қоидаҳое ки масалан Андрей Машанов нишон дод дар ин мусобиқа дида шид? албатта сертификат барои мураббиҳо барои мо додан.
барои пуртаҷриба шудан мо курс гузаштем 2 рӯз, 1 рӯз семинар гузаштем, дуюм рӯз тамрин кардем, тамрини варзишӣ. мо бояд мусобиқаро дар тоҷикистон ҳам хел гузаронем ки вақте ки дар мусобиқаҳои байналмилалӣ баромад мекунем мо ба он омода бошем ва ба хатогиҳо роҳ надиҳем. имрӯз дар ин мусобиқа мо ҳамаи он дарсҳое ки гузаштем онро дида баромадем ва барои мо дарсҳои Андрей Машаров хело як таҷрибаи зиёд шуд. дурахши дастпарварони Восеъ Юсупов хуб ба назар мерасид. Аз 4 иштирокчӣ 3 медал ба хазинаи Федератсияи панкратиони кишвар зам гардид. Пас аз натиҷагирии миёни 54 дастаи номнависшуда, ҳама бо як садо тими муваффақро баҳо доданд. кадом даста аз нигоҳи шумо хуб баромад мекунад? Дастаи Лион хубтар баромад мекунад. Я сейчас смотрю, многие выигрывают из клуба «Лион». дар чемпионати имрӯза дастаи Лион аз шаҳри Душанбе хуб иштирок карда истодааст. ба фикри шумо кадом дастаҳо хуб баромад карда истоданд? дастаи Лион ҳоли хай маълум мешавад. аз дастаи Лион мураббии мо Турсунов Бахтиёр бо дастгирии Турсунов Бахтиёр мо ба ин худо расидем. ман Ғафур Фабакр тури чанд сол мешавад ки таҳти роҳбарии Турсунов Бахтиёр машқварзӣ мекунам ва ман имрӯз дар мусобиқаи таҷрибаи маф иштирок карда 3 ҳарифи худро мағлуб кардам ва сазовори ҷои аввал гаштам ва ман хеле хурсандам. дар ин ҷо 3 ҳарифи худро бо ҳалномаи доварон мағлуб кардам. сирри ҳамин муваффақият дар чист? ин сир надорад, фақат бояд меҳнат кард. меҳнат мекунӣ, арақи ҷабин мерезонӣ, сабр мекунӣ ва албатта муваффақ мегардӣ. ҳамин федератсия барои мо хеле қулай аст ва минбаъд мехоҳем ки бо ҳамин федератсия шартнома бандем ва машқро давом диҳем. нақшаҳо чи аст? нақшаҳо дар оянда насиб бошад дар моҳи август чемпионати ҷаҳон мешавад дар шаҳри Абу-Даби. варзишгароне ки ҷои якумро ишғол карданд дар он ҷо баромад мекунем. Спорт в вашей стране развивается, он под хорошим контролем, под хорошим руководством, это здорово. Так что всем успехов, и успехи у вас уже есть, мы это видим и знаем, и вам еще и больших успехов. сатҳи баргузории мусобиқот аз ҷониби Федератсияи таҷмаф зина ба зина боло меравад ва дар пеш роғибон ва варзишгарони ин риштаи маъмули варзиширо боз даҳҳо рақобатҳои нав, пешниҳоду идеяҳо ва навгониҳои ҷолиб интизор аст. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Everything I do so instinctive and so passionate. Every word I move so descriptive like an adjective. I got a vendetta against people.